салому алайкум ҳамватанон, таҷикориҳо. дар сураи ҳуҷурот омадааст, ки дар боби ғайбат оя мега ба шумо хуш меояд, ки гӯшти бародаратонро хом хӯред. пас бидонед, ки дар назди Аллоҳ таоло вақте ки мо агар ғайбат кунем, касеро мисол дар пасаш гап занем, ғайбат маънош чиест? Яъне дар ғойбӣ дар пушти инсон камбудиашро гапашро гуфтан. коре ки инсон накардааст, мо ҳам корам гапа дар ҳамо чӣ мекунем? Мекунем чӣ мегӯянд, дар ҳамо инсон бор мекунем, ки ҳам кори инсон кардааст. ғайбат мекунем ва камбудӣ надор, камбудиёшро бо мо пешхом гуфтӣ ва фикр карда мебарорем. ҳамин дастури ҳуҷурот омадааст, ки дар назди Аллоҳ таоло инсоне ки ғайбат мекунад ба монанде ки гӯшти бародарашро хом хӯрда истодагӣ бошад, дар назди Аллоҳ таоло менамояд. бале, аз ғайбат кардан бояд ки мо канора биҷем, дурӣ биҷем. ҳеҷ гоҳ бояд ғайбати касеро накунем. касе ғайбата сар кард, мегӯем ки: эй бародари хоҳар, баст кун, гапи худатро гап зан, гапи дигарро гап назан.